Дуруд бар шумо, бинандаи барномаи Ахбори Озодӣ ҳастед ва ман Мумин Аҳмадӣ бо ҳамкоронам аз Душанбе ва Прага охирин хабарҳои рӯзро инҷо нашр мекунем. Имрӯз 9 июн аст. Нигоҳи кӯтоҳ ба сархати хабарҳо. Дар 2 сол 120 ҳазор тоҷик шаҳрванди Русия шудааст. Хатар ба амнияти миллии Тоҷикистон ё имконият барои зиндагии беҳтар? Всё, падарам гирифтани бидин, намондумш гирифтани. Ами ҳолиам дар ҳамун ҷай, мақсад, падарам вид на жительство чи дорана, мақсад, именно паспортша нагирифт. Исроил дархости Доналд Трамп, раис ҷумҳури Амрикоро пазируфт ва гуфт, ки ҳамла ба Эронро бас кардааст. Як омӯзгор аз ноҳияи Нуробод, ки ҳам латукӯб шуд ва ҳам ҷаримааш карданд, мегӯяд, агар ба додаш нарасанд, тарки касб мекунад. Умедам ка вақте иқа ба заҳм, иқа заҳматҳо, иқа азобум заданам, латм кам, бо ҷаримаам кам, бо мега ки ягон чӣ нест. Мақомот мегӯянд, таҳқиқ нишон додааст, ки марзбони 19-сола Одилҷон Исломзода зери мошини борбари Дулан монда, бар асари захмҳои бардоштааш дар шифохона ҷон додааст. Пештар пайвандонаш дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфта буданд, ки ба ин фарзия бовар надоранд, чун дар бадани ӯ осори шиканҷаро дидаанд. Одилҷон Исломзода аз шаҳри Панҷакент моҳи октябри соли 2025 барои хидмат ба сафи нерӯҳои марзбонӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ ҷалб шудааст. Як манбаъ дар раёсати марзбонии вилояти Хатлон гуфт, ҳодиса рӯзи дуюм дар минтақаи Кокули ноҳияи Фархор ва дар марз бо Афғонистон рух додааст, ки он ҷо бозсозии роҳ ҷараён дорад. Одилҷон Исломзода ва чанд сарбози дигар барои посбонии роҳсозон рафта буданд ва Одилҷон аз нури офтоб зери сояи чархи мошин паноҳ бурдааст. Ронанда ҳам бехабар мошинро ба ҳаракат дароварда, ӯро зер кардааст. Наздикони Одилҷон Исломзода моҳи майи имсол ба Радиои Озодӣ гуфта буданд, ки ба фарзияи зери мошин мондани ӯ бовар надоранд. Марги сарбози 19-сола чаҳорумин мавриди ҳалокати сарбозони тоҷик дар муддати камтар аз 2 моҳ аст. Танҳо дар моҳи апрели имсол хабари марги се сарбози дигар расонаӣ шуда буд. Мақомоти расмӣ гуфтаанд, ки дар 2 соли ахир 120 ҳазор тоҷик шаҳрванди Русия шудаанд. Бо вуҷуди хабарҳо, ки Русия нафароне, ки тоза шаҳрвандӣ мегиранд, ба ҷанги зидди Украина ҷалб мекунад, хоҳишмандони шаҳрвандӣ кам нашудааст. Ҳамкоронам Иршод Сулаймонӣ ва Амир Исоев ба маркази муҳоҷирати Русия дар Тоҷикистон рафтанд ва бо онҳое, ки қасди рафтан аз ватанро доранд, суҳбат карданд. Инҷо намояндагии муассисаи маркази чандбахшии муҳоҷирати Русия дар Тоҷикистон аст, ҷое ки муҳоҷирон қабл аз сафар ба Русия гувоҳномаи супурдани имтиҳони забону таърихи рус ва муоинаи тиббӣ дарёфт мекунанд. Инҳо муҳоҷиронеанд, ки то кунун натавонистанд ё нахостанд мақоми шаҳрвандии Русияро ба даст оранд. Любой одамизод аз ҳисоби зиндагиш меравад, ки кор кунем, мақсад, зиндагиро пеш барем, хона бихарӣ ё ки зан бигирӣ. Мо аз ҳисоби ҳамин хесем рафтем. Қадимҷон Наимов 18 сол таҷрибаи муҳоҷират дар Русияро дорад. Ӯ дар Русия дар бахши хидматрасониҳои манзилию коммуналӣ бештар кори расмӣ кардааст. Баръакси шаҳрвандони дигари Тоҷикистон, ки талошҳои зиёд доранд шаҳрвандии Русияро дарёфт кунанд, мегӯяд, ҳеҷ гоҳ ба ин фикр нест, ки таъбаи Русия шавад. Ҳамин последнее время нафоридам гирифтан. Масалан, хештаворум бисёр шу гирифтан. Всё, падарам гирифтани бидин, намондумш гирифтани. Ами ҳолиам дар ҳамун ҷай, мақсад, падарам нагирифт. Вид на жительство чи дорана, мақсад, именно паспортша нагирифта. Аммо бархилофи ин андешаҳои Қадимҷон, 120 ҳазор тоҷикистонӣ дар 2 соли охир шаҳрванди Русия шуданд. Бо ин нишондод шаҳрвандони Тоҷикистон дар рӯйхати хориҷиёне, ки шаҳрвандии Русияро соҳиб шуданд, ҷои аввалро гирифтанд. Русия дар солҳои охир қонун ва танзими муҳоҷиратро сахт кардааст. Муҳоҷирони тоҷик барои раҳоӣ аз ин сахтиҳо ва дарёфти дигар имтиёзҳо талош мекунанд шаҳрвандии ин кишварро ба даст оранд. Аммо оё ҳамеша доштани таъбаи Русия як имтиёз аст ва ё паёмаде барои худи Тоҷикистон низ дорад? Паёмадҳои мусбат ин танҳо иқтисодӣ, яъне интиқоли маблағ. Дуввум, ин гӯем агар, тинҷи, оромӣ. Чӣ қадаре ки ба муҳоҷират раванд, яъне ки сатҳи гӯем агар норозигӣ, сатҳи бекорӣ паст мешавад. Анакнун паёмадҳои манфӣ якум ин он аст, ки Русия метавонад ҳар гоҳ истифода барад. Фишори Россия ҳар гоҳ метавонад на фақат муҳоҷирона, пештар гӯем танҳо мо мегуфтем, ки муҳоҷирон истифода мебаранд, ҳоло имконият бештар мешавад истифодабарии он шахсоне, ки душаҳрвандӣ доранд. Инам як гӯем агар аҳроми фишор нисбати давлати Тоҷикистон аст. Ин коршинос ҳамчунин омилҳои чун заифшавии садоқат ба ватан ва фирори мағзҳо ё кадрҳои баланд ихтисосро аз паёмҳои манфии ин раванд медонад. Аммо профессор Раҳмон Олмосов бо ишора ба созишномаи душаҳрвандӣ миёни Тоҷикистону Русия мегӯяд, барои муҳоҷирони тоҷику Тоҷикистон ин раванд аз он ки хатар бошад, бештар як имконият аст. Тоҷикистон дар ҳамин солҳои охир аз Ӯзбекистон дида панҷ маротиба зиёд шаҳрвандои мо шаҳрванди Русияро гирифтанд. Барои чӣ? Барои он ки ба Ӯзбекистон агар шаҳрванди Россияро гирад, онҳо бояд ки аз шаҳрванди Ӯзбекистон даст кашад. Аз они мо баръакс, ҳеҷ дахолат намекунад ба шаҳрванди Тоҷикистон даст кашад ё ки даст накашад. Шахсоне ки дар Россия ҳуҷҷати шаҳрванди Россия доранд, имконияти зиёд доранд барои зисту зиндагонӣ кардан. Сарфи назар аз имтиёзҳое ки Русия барои шаҳрвандони нави худ медиҳад, ба иллати сатҳи баланди бегонаситезӣ дар ин кишвар онҳо ҳамоно осебпазир мемонанд. Ба дараҷае ки гӯё ки тамоман як фоҷиавор бошад, не. Бино ба омори Русия, наздик ба 800 ҳазор тоҷикистонӣ шаҳрвандии Русияро гирифтанд, ки ин тақрибан ба 9 дарсади аҳолии Тоҷикистон баробар. Муҳимҷон Раҳмонов, омӯзгор аз ноҳияи Нуробод, аз мақомоти Тоҷикистон хостааст, ки парвандаи латукӯб шудани ӯро аз нав таҳқиқ карда, сабабгори ҳодисаро ҷазои муносиб диҳанд, вагарна аз тарбияти фарзандони мардум даст мекашад. Ӯ баёнияашро дар як навори видеоӣ рӯзи 9 июн ба Радиои Озодӣ фиристод. Зиёда як бор аз сар дида бароянд, ҳамин ҳолат ба роҳбарияти давлат расонида шавад ва мехоҳам, ки тарки ҳамин соҳа кунам, яъне тарки соҳаи омӯзгорӣ кунам. Ноумедам, ки вақте иқа ба заҳм, иқа заҳматҳо, иқа азобум заданам, латм кам, бо ҷаримаам кам, бо мега ки ягон ҷиноят нест, и ҳуқуқвайронкунӣ панҷ сутка ба заҳм иқа шунуданаш тамом. Қадр қимати ма ки соли гузашта ҳамин қонун дар бораи мақоми омӯзгор Пешвои муаззами миллат ҳамира ба имзо расонд, ира ҳеҷ ка ба назар нагирифт. Раҳмонов мегӯяд, яке аз шогирдонро барои гапгардонӣ сарзаниш карда буд, аммо бародари ӯ, соҳибкор Миралӣ Орзуев, ба ҷои ислоҳи вазъ 8 май омӯзгори ҷавонро зада ва ҳам ба куштан таҳдид кардааст. Аммо дертар додгоҳ омӯзгорро ҷарима баст ва омили латкӯби ӯ, Миралӣ Орзуевро, 5 рӯз ба ҳабс гирифт. Ҳадафи қонун дар бораи мақоми омӯзгор баланд бардоштани мақоми омӯзгор, ҳифзи шаъну шарафи ӯ, фароҳам намудани заминаҳои мусоиди рушди касбият ва пешбинӣ намудани имтиёзҳои бештар барои онҳо гуфта шудааст. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Як мақоми Исроил гуфтааст, кишвараш бо дархости Доналд Трамп, раиси ҷумҳурии Амрико, ҳамлаҳо ба Эронро боз доштааст. Ҳамзамон низомиёни Эрон рӯзи 8 июн эълон карданд, ки ҳамлаҳои нави онҳо ба Исроил пас аз оташбаси моҳи апрел ба поён расид. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Низомиёни Эрон рӯзи душанбе гуфтанд, ҳамлаҳои нав ба Исроилро, ки нахустин ҳамлаҳо пас аз оташбаси моҳи апрел буд, хотима доданд. Аммо Теҳрон таҳдид кард, ки агар Исроил ҳамлаҳо ба Лубнонро идома бидиҳад, зарбаҳоро аз сар хоҳад гирифт. Ин таҳаввулот пас аз он сурат мегирад, ки Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, рӯзи душанбе аз Исроил ва Эрон хост, ки тирандозиро фавран бас кунанд. Оғози дубораи ҳамлаҳо қимати нафтро дар ҷаҳон тақрибан 4% боло бурд ва талошҳои Амрикоро барои миёнаравӣ дар заминаи дастёбӣ ба созиш барои хатми ҷанг зери хатар гузошт. Видеоҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дудеро нишон медиҳанд, ки пас аз ҳамлаи Исроил ба як корхонаи нафту кимиё дар Моҳшаҳр, воқеъ дар ҷанубу ғарби Эрон, ба ҳаво мепечад. Сипоҳи Посдорони Инқилоби Исломии Эрон эълон кард, ки дар посух ба ин ҳамла як таъсисоти Исроилро дар шаҳри Ҳайфа ҳадаф гирифтааст. Дар ҳамин ҳол, бо садо додани бонги хатар аз ҳамлаи ҳавоӣ ва парвози мушакҳои раҳгир, исроилиён ба паноҳгоҳҳо шитофтанд. Дар ҳамлаҳои мушакии Эрон дар наздикии шаҳри Ориҳо дар як маҳаллаи ишғолӣ дар канораи бохтарии рӯди Урдун як мушак ба замин афтод ва ба хонае дар шаҳраки яҳудинишин осеб расонидааст. Дархости Трамп барои қатъи низоъ пас аз он садо дод, ки ӯ аз Бенямин Нетаняҳу, нахуствазири Исроил, хост аз ҳамлаҳои бештар ба Эрон худдорӣ кунад. Трамп гуфт, мехоҳад аз халалдор шудани музокироти сулҳ бо Теҳрон ҷилавгирӣ кунад, музокироте ки ҳадафаш хатми низои беш аз 3 моҳ аст. Ҷанг дар охири моҳи феврал ва пас аз ҳамлаҳои муштараки Амрико ва Исроил ба Эрон оғоз шуд. Бо вуҷуди оташбасе, ки дар моҳи апрел ба даст омад, нерӯҳои Исроил ҷангро бо Ҳизбуллоҳи таҳти ҳимояти Эрон дар Лубнон идома доданд ва Ҳизбуллоҳ низ партоби мушакҳо ба Исроилро қатъ накард. Эрон таъкид дошт, ки созиши оташбас Лубнонро низ дар бар мегирад. Трамп ба Исроил фишор овардааст, ҳамлаҳояш дар Лубнонро қатъ кунад, то барои созиши хатми ҷанг бо Эрон замина фароҳам шавад. Пас аз ҳамлаи Исроил ба ҳадафҳои Ҳизбуллоҳ дар як маҳаллаи назди шаҳри Бейрут, Теҳрон ба сӯи Исроил мушакҳои баллистикӣ андохт. Як мақоми низомии Исроил гуфтааст, ки Эрон аз шоми якшанбе ин ҷониб тақрибан 30 мушаки баллистикиро ба сӯи Исроил партоб кардааст. Рӯзи душанбе як телевизиони Исроил аз қавли мақоми баландпоя гузориш дод, ки Исроил бо дархости Трамп ҳамлаҳо ба Эронро боз доштааст. Сухангӯи Вазорати умури хориҷаи Эрон рӯзи душанбе гуфт, Амрико дар ҳар гуна иқдоми Исроил барои ҳамла ба Эрон масъулияти мустақим дорад. Ва дар Афғонистон ба иқдоме даст заданд, ки агар он амалӣ шавад, эҳтимол чангу ғубор ё боди афғонӣ, ки ҳамасола сокинони Тоҷикистонро азият мекунад, кам шавад. То соли 2030 дар ин кишвар ният доранд, ки беш аз 200 миллион дарахт шинонанд ва ҷангалзорҳои нобудшударо барқарор кунанд. Каюмарс Ато ин гузоришро омода кардааст. Барои паринда қафас насозу, дар пеши хонаи худ ниҳол ғарс бикун. То ин дарахтҳо ки феълан мураввиҷ шуда, бисёр париндаҳои нави нави дар инҷо муҳоҷир шуда омада. Сафедорзори тозабунёд дар канори Кобул, як талоше барои барқарор кардани ҷангалзорҳои Афғонистон, ки дар 3 даҳаи охир 50 дарсадаш нобуд шудааст. Созмони Милали Муттаҳид ва Бунёди Оқохон аз ниҳолшинонӣ дар Афғонистон пуштибонӣ мекунанд. Феълан инمی чизایی که در اینجا احداث شده، این درخت یا باغچه تقریبا یک نمونه است برای مردم. هر کس میاد از اینا دیدن میکنه و خوش داره که اونا هم داشته باشه. تلاش برای احیای جنگلزارها از سال 2023 در افغانستان آغاز شده است. سازمان های بین المللی گفتند که تا سال 2030 به مردم افغانستان کمک میکنند که تا 200 میلیون درخت شینانند. بنیاد جنگلزارها را یگانه راه کاهش گرد و غبار میدانند که همه ساله از افغانستان تا تاجیکستان میرسد و به محیط زیست و ساکنان زیان میرساند. نیال میشانن. نیال چیز خوبی است، به محیط زیست فایده داره و اکسیژن بسیار خوبش تولید میکنه. آمدیم اینجا یک همکاری کنیم که یا کمک کنیم. زندگی ما که صحتی خود ماست دیگه. آلودگی هوا رو از میکنه دیگه، آب و هوای خاک دیگه. محیط سرسبز نگاه میکنه، سرسبزی دیگه به خاطر چوب شون این یک فایده دیگه. ҳоло дар чанд вилояти Афғонистон вобаста аз иқлим аз арчаву сафедор то дарахти пиставу навъҳои дигари дарахтони сояафкан ва мевадиҳанда мешинонанд. Мақомоти Толибон, ки Афғонистонро назорат мекунанд, ба созмонҳои байналмилалӣ ваъда доданд, ки пеши роҳи дарахтбуриро мегиранд ва ба мардум барои бунёди боғу ҷангал ёрӣ мекунанд. Як ҷавони 18-соларо дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ вилояти Хатлон бо иттиҳоми пайравӣ аз салафия 7 сол зиндонӣ карданд. Яке аз пайвандонаш рӯзи 9 июн ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳукми Осиф Санавбаров 4 рӯз пеш бе ҳузури хешовандон содир шуд. Ҳукмро додгоҳи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ эълон кардааст. Мусоҳиби мо ҳамзамон гуфт, пайвандон зидди ҳукми додгоҳ шикоят намекунанд, чун ба мунсифона баррасӣ шудани қазияи Осиф Санавбаров бовар надоранд. Дар як моҳи ахир бори дуввум аст, ки додгоҳҳои Тоҷикистон чанд нафарро бо гумони пайравӣ аз салафия аз озодӣ маҳрум мекунанд. Додгоҳи шаҳри Душанбе моҳи майи имсол се сокини пойтахтро бо ҳамин иттиҳом ба зиндон фиристод. Дар ҳамин ҷо барнома ба поён расид. Сипос, ки моро ҳамроҳӣ кардед. Худо нигаҳдор.